Khan Mohammed Hilman Naimov. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ҳамин бегоҳ дар Озарбойҷон дар шаҳри Баку аввалин турнири UFC мегузарад, ки дар ин турнир варзигари маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов баромад хоҳад кард, ки рақиби ӯ варзигар аз Австрия Богдан Град мешавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта ҳамаи ҷангуарони турнири таърихӣ дар Баку вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Ҳамагӣ дар ин турнир 12 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Богдан Град аввалин муҳорибаи карди асосии турнир мешавад, ки карди асосиро мекушояд. Барои Наимов ин шашум муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Айни замон ӯ дар UFC 4 ғалаба ва танҳо 1 бохт дорад. Ана барои рақиби ӯ Богдан Град бошад дуюм муҳориба дар UFC мешавад. ӯ танҳо 1 муҳориба гузаронида пирӯз шудааст. Акнун ин бегоҳ онҳо дар октагони UFC вохӯрда беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. Муҳориба дар вазни ним сабук мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. Баъди онҳо муҳориба дар вазни сабук байни Назим Садиқов ва Николас Мота мегузарад. Баъдан муҳориба дар вазни 75 кг Тофиқ Мусоев зидди Мактибек Оролбой. Ин муҳориба бояд ки дар вазни сабук 70 кг мегузашт, лекин онҳо вазни сабукро карда натавонистанд. Барои ҳамин дар вазни 75 кг меҷанганд. Баъд муҳориба дар вазни вазнин Кёртис Блейд зидди Ризван Куниев. Баъдан боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук, муҳорибаи рейтингӣ байни ду ҷангуари дурахшон Рафаэл Физев ва Игнасио Бахамондес. Ва муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин Ҷамал Хил зидди Халил Раунтри. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин бегоҳ, яъне бегоҳи 21 июн баргузор мегардад ва аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 00:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ва дӯстон, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, муҳорибаи Наимов карди асосиро мекушояд. Ҳамин тариқ муҳорибаи ӯ соати 22:00 ба вақти Москва ва 00:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақимро тамошо карда мешавад. Мисли ҳамавақта дӯстон, мо ҳамаи ссилкаҳои даркории ин турнирро омода карда дар телеграм-канали худ Паҳлавон теҷа пешкаши шумо мекунем, ки шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо, мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ нашр мекунем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақт онҳоро тамошо кунед. Худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария дастгирии худро ба варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов нишон медиҳем. То наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.